Ассалому алайкум бародарои ҷон ва бародарои тоб мошинҳо. Бародарои ҷон, видеоро стоп мекунем, подписатсияро мезанем, зангулачаи канала дафтса мемонем, то ки ай ҳама наворои мо мақсад хабардор шен мошинаи арзон қимат чӣ мошина мепартон ба хабар шен. Обязательно лайкро бизане шербачо. Мошинои арзон ба навор дӯстагем мепартем, марҳамат тамошо кунен. Ҳамаи баҳри шумоай дастгирӣ ай тарафи шумо мешава бардаро. Чанд ха дастгирӣ ҳам қазиё чи бо пешравии мо мешава бардаро. Ҳазор раҳмат барои диққатотон, барои тариохтон ҳазор раҳмат, миннатдории хидмат баён мекунем бардарҷоно. Рафтем ҳама каса видеоро то охира тамошо мекунем. Мошини навбатии Астраҷи Хечбек. Солаш 2001, мотори инжектор яка. Моториш инжектор, тонировка ҳуҷҷатош чанқа яка. Як сола ҳуҷҷат дошта мега, як сола тонировка. Тонировкаш 7 моҳ, як сола ҳуҷҷат дора, утилизатсия дора. Кондитсионерш рака мега кор мекуна. Мотор 1.6 инжектора, дискои мақсад selection балнош 80-90%. Мошини шакара краска талаб нестай. Марҳамат, як танаша тамошо мекунем. Танаи ҳам бовар кунем хушруак. Марҳамат, ҳолати тарафаш як бамперои қафош датчик партроник дор дай бардаро. Ина ҳолати багажеш. Як ҳолат чабинем ку ҳамаи пломбош ҷӯшда. Марҳамат, ҳолати тарафаш як салонша тамошо кунем. дар рӯи қафо ручной салон латасалонай болош чихолои 400-500 см каждаги потолокш тоза буда. Марҳамат, ҳолати пешша мебинем. Дар рӯи пеш электропакет, регировка боковой, колсадор буда, мултирулдор, мақсад кондитсионер, чизои 2003 колсадори задаги. Як ака мақсад капоча мекушем, моторша бинем ака. 134 000 пробег дора. 134 000 пробег дошта. Ина ҳозир ҳолати чиша мебинем ако. Як капочои кака. Марҳамат, ҳолати моторша мебинем бародарои ҷон. Моторша дидесен инжектор 1.6. ҳолатои пешиш чашкош. И чашкаш кам тарак ба фикрам нукш бардарои ҷон варӣ дошта. Амхари кадагиам мақсад. Так чизе аст ака табигем устошам се равно мея мебина ку ака. Нархш боша 56 000 сомон мега ака. Муомила мекунем мега, занг занан дар тамос буранд, ягон мақсад ягон чӣ мегзарем, расход дошта боша агар. Рақамот ҳам мегӯй ака. 556 91 030. Марҳамат, рақамот зери навода занг занен дар тамос бурен. Ина комментария хонам додари ҷон рафти обязательно хунда старик сиёнка ки ина омадем як старикчаи чихтак боварку состоянияш хуб бад нест. Солаш чанде ака? 2003. 2003. Марҳамат, ҳама каса лайкро мезанем. Ҳолатша тамошо кунем. Краскашам наушидаги. Ина ҳолати салонош. Мошин шуштаги тоза моика кадаги тайёрай. Ҳолатои пешиш. ҳолати қафош, мошин краскаш ба фикрам ака наушидагиам, бамперои қафо датчик партроник дора бардаро. кор мекунад датчик партроникош? Кор мекунад яка мега. Дедари пеш электропакет, блокировка дар дошта, регировка боковой дошта. Пробег шуша 213 000. Майтафони заводской дошта, коробка боша механик. Я моторша мекушу ака. Марҳамат, ҳолати моторш и дизелия чанд мешава моторш ака? 2 мешава. Марҳамат. Баъд и ака рамоиш сарексон мекафан, мақсад рамоиш кафидаги дора ё надора ака? Рамоиш соза ё? Мотор, коробка, задни моз ҳамаш соза ака? ҳуҷҷатои солаш чанд хай? Учидаги айчот бировардаги тайёр транзитай. Солаш 2003 гуфтем ака. Сумаш чанд сум ака? 38 000 сомон ака мега, боз муомила дора. Рақамот ҳам мегӯй ака? 918 11 90 13. Марҳамат, рақамот зери наворда. Сумаш боша 38 000 сомон мега ака, боз муомила дора. Вариантои алиш ҳаст. Вариантои алиш набудай. Марҳамат, занг занед дар тамос бурем. Марҳамат бародарои ҷон, электромобили навбатӣ. Акаҷон,
солиш чанда ира 2021 га дар борааш як маълумот метимо ки мақсад якон буфаҳмам. Запас худ 305 км мегардад. Мошин салона ё вагон ҳай? Вагон ҳай ё? 95000 пробег уже гаштагия значидо. Дар Хитой гаштагия. Марамат ҳама каса тамошо мекунем. Мақсад акай вариантҳои алиш ҳастае ки мошин тиян болои пул тиян. Ин ака мега вариантҳоро мебинем. бовар ки ним тамошин таксида гарени бад гирифтестан шон. Умуман мошин кор надоранд. Хай мошина ҳамашон на дискавално ҳамаш пачка на тайёранд. Ин ҳолаташ дарои қафо электропакет, обшивкош кожа, салон лата салон. Мошин тоза акай мақсад. Хай пробег дошта гаштаг без ключовой доступ дошта бардару. 4 электропакет, баковой қачавак, регулировка баковой дошта, як тарафа мультирул дошта, мониторша дидем бардарҷоно. Ина салонош. Хай мотор надоран ки дига капоч акше, мотор патоша нишон тем бардарҷоно. Нарх боша бардароҷон 100,000 сомон мега ака, боз муомила дора. Ака рақамот ҳам мегӯй? 901 20 25 01. Марҳамат рақамо зер намуда занг занед дар тамос буред. Акай номеро WhatsApp ҳам дора худо хоҳад. Хай занг мезан бо дар тамос мебурем бардарҷоно. BMW чай навбати дидесен чиқи BMW чай М пакетай рестайлинг пешош қатӣ қошо ҳамаш дискачоша дидесен чиқи хушрувакай. Солиш чанда яка 2000 най мақсади мошини хали 60000 70000 ки меген шумо кум мусрош ай нест бардар мошин чара састанча шабине чиқи хушручай датчикой пеш бамперош партроника нигоҳ кунед дискачой восен дора стаканчикой дискор агар бизани бо бениҳоят хушру мешаванд ҳамаш рестайлинги бо люк доруда айда бугем М пакет ҳамин қафош агар диффузорҳои М пакет бори мезад агар хушрӯи бад мешид дар бамперои қафом датчикои партроник дора бардару на салон шаяк тамошо мекунем мебел салон электропакет кожни салон ай бардару дидем чихе тозаак мошиншаш 4 электропакет регулировка баковой қачавак не қачавак набудай блокировка будай рул шадем бардаро ҷон М пакети тоза ҷостик дора монитор гап чап гап хавар объем скаменко лифт як капочои кака объем моторш чанда ака се бензин ҳуҷҷатҳои солона қайтанировкаш чанд қай 7-8 моҳи дига ҳуҷҷати солона қатъи танировка дора бардаро як капоча худ ҷианҷон созуи ки марамат ҳолати моторш акай чанд ванусан акай моторошон дуванусан ванусошон овоз надора марамат ҳолати чашгоҳ ланҷироно ҳама ҷошта мошин ба фаҳмиши худам ки бардаро задаги серьёзни надора объем мотор 3 бензин 3-6 цилиндра ака 3-6 цилиндра мақсад дуванусаша бардаро ванусаша камега овоз надора мотор коробка хадоиш соза ака ама 100% мега нарх боша бардаро ҷон 75000 солаш 2000 на бо савдо мешава нархшам бовар кунед нархи дастрас нест ҳамин мошиноро ҳам даже сиёмка мекунем 90000 шам дидем 100000 шам дидем ака мега срочная сум дар курай акай вариантҳои алиша ё ки суми нахта рақамот ҳам мегӯй ака 93 809 2040 марҳамат рақамо зер намуда занг занед дар тамос бурем марҳамат бародарои ҷон Opel Vectra чӣ хеле ки гуфтум дар навод хеле мошиниҳо рейд кредит ки мепартом подписчикҳо мебинанд дига бародарҷон ҳамира хай парто бо хай дар ин канали мо ҳам ҳаста одаме ки дар ҳамин мошин ниёз дора эҳтиёҷ мақсад зори ҳам хеле мошина гуфти гапо хай дига акара дига суханша наст касем хай илтимос кард дига ози агар илтимосиро набарем беҳад такаббурӣ бад мешава бардаро ба ин хотир мошинчаша тамошо мекунем арзон гуфтеса мошиниш кор дора кай мақсад як кам беш кор дора аркоша дидем камтар аркош нунҷаш коррозия дора пусидагия бардарҷоно як ҳолати багажша нишонтон тиём яке ҳолати қафош задагӣ набудай бардарои ҷон ҳамашиш и чашкош варид дошта боша ё не яка як таш дора варид ина марамат ҳолати тарафаш мақсад мошин поли як юбка краска 4-5 ҳазор сомон мизани мошинча мошин мешава як сола уҷа доштаем
ака мега асола уҷо дура ҳапшикор шадне бардаро чихи даридаге оз ҳами ҳапшикора қариб 700 сими да реставрация кардесам бовар кун қохшруш десе потолок заводской салон шам тоза бад нест 4 ҳапшикаш кор дошта мошина рушка краска бигем кор дура бардаро хай нархшам я нархи аст бобарори ки ай қапул ҳам қа чиз метан гуфти гапо я капо чамек шо бинем ака марамат ҳолати фартуки пешиш фартуки пеш не кино зада буда ҳанам қашзу чашкои пеш ё бисёр шанем тараф риад медара ай ака даридаги набуда моториш трамблёр мошин бензини холиё ака мотор коробка хадаи расход дора ё надора надора нархш боша бародарои ҷон 12000 сомон боз муомила дора рақамот ҳама гӯй ака 906 66 36 26 12000 сомон мега марҳамат рақамо зер 90 занг занед солис 90 чам буд ака 92 марҳамат занг занед дар тамос буред марҳамат мошини навбати мошинчаи вагон тай навес бародарои ҷон версои наван ё бародар навинкошан 2014 вагон ай мақсад иҷада умуман гаштагӣ нест марҳамат як ҳамакаса тамошо мекунем мошини и тай навес бародарои ҷон грамм минут секунд ягон корам надора ягон чиам надора барое ки ё меҳнати сахт мекунанд меган ку қимати беҳимат меган ака баъзеш байндам арзонай мақсад хичонам ёрам медоне ки версои наван қиматан марҳамат тамошо мекунем ҳолатҳои дискабалнош 4 дискабалнош пачка марҳамат ҳолати тарафш марҳамат як салонша тамошо мекунем салон бовар ки ягон камбудиам надора ягон меличам надора ки ягон чишам бигем на дар дора электропакетай салон латасалонай хай клёнко каждаги мошин вагонай акаоли мақсад пастависинияти ба фикрм шидаги ҳаст нест уз бояд соҳибиш мепурсем версияи наван бародарои ҷон 4 дар электропакет блокировка дар ду тарафа мултирул климат контрол коробка боша механик и механик боша ё робот як капоча икнем бинем ака як капоча мекшой бинем ака марҳамат ҳолати мотор сане объём мотор чанда акаҷон мотор 1.8 чӣ мега 1.8 чӣ 1.8 валматик будай марҳамат ҳолати чашкош мошин умуман задагӣ падагӣ вообще хеле гап чапдагӣ атроф ёномуша амиватель фал чӣ комплектатсияе ки дар танаш дидестен ҳамаш кор мекуна коробкаш механик будай бародарои ҷон ин мошин истеҳсоли киҷои ака европа европа ҳам ба фикрам хато накунем монанди японка тоза меён бародарои ҷон задагӣ ба фикрам надора умуман нархш чанд смака нархш боша бародарои ҷон 140000 сомон мега боз муомила дора вариантҳои алиш ҳаста ё нестай вариантҳои алиш набуда фақат суми нах номеро тамегӯй ака 935 21 22 23 марҳамат рақамо зери 90 занг занен дар тамос дурен ака ба дар ин номеро ватсап ҳам дорен дар тамос бурен мақсад ватсап ҳам дошта занг занен дар тамос бурен нархшам нархи дастрас 140000 сомон боз як сечкаи навбатӣ дискоша дидесен дискои 200 ё 200 чанда варки дискош як арзишиш як 3-4000 боло қиматан 5-6000 андаже объём моторш дай бо автоматай бародарои ҷон танировка қатъи ҳуҷҷатҳош чанқая ака танировкаш моҳи дига буд мешава ҳуҷҷатҳои солнаш яксолае бигему яксола ҳуҷҷат дошта танировкаш як моҳ пас буд мешава марҳамат ҳамакаса тамошо мекунем нарушка краскаш кор надорад диска балношам бад набудай бародарои ҷону ҳолатҳои балнош 4 балон дугруштелаи тоза задни вид камера дошта марҳамат ҳолати ин тарафш ҳолати қафош чашкош варид нест чашкои парашам бародарои ҷон варид набудай марҳамат ҳолати тарафшам варид мақсад набудай кам коррозия дошта ба хайра ира як краскача агар айсар освечкини бо хиштуча мешава бовар кунед автомат д қатъи ин мотори д автомат бовар кунед медонед ки бародарои ҷон якачин шидагиан ҳам нақшонам қимата ира нархи дастрас меонем марҳамат ҳолати салон мебел салон набудай мақсади дарои пеш ручной салон латасон ай болош чихолои хушрӯ каждагӣ мошин химиска кардагӣ тоза тайёр марҳамат ҳолати тарафш
коробка боша автомат, пробегш боша 365 000. Мақсад бор компьютер доштай, климат контрол, асер доштай. Кондиционерш кор мекуна ака? Кондиционер яхин. Як капоча мекуша, ака бинем ҳолати моторша. Нарушка краскаш кор надоштай бардаро ҷон. Нақша нархи дастрас мемонем, занг занем, муомила кинем, дар тамос бурем. Марамат ҳолати моторш, ҳолати фартуки пешиш. Акай мошин задагии серьёзни дора ё надора ака? Не, задагӣ надора. Мақсад ҳолати фартук шуден моторша ака мега нашута вардагим, як ҳолати чашкоша мебинем. Чашкои пешиш варид нест. И ди тоза ака? Марамат ҳолати тарафи чашкош, кондиционер ака мега ях кор мекуна. Пушка поча ака. Нархш боша 67 000 сомон мега ака, боз муомила дора. Рақамот ҳам мегӯй ака? 554 70 30. Марҳама рақамот зер навода занг зане, дар тамос бурен. Нархш боша 67 000 сомон мега ака, боз муомила дора.